салом алейкум бачаҳои азиз. имрӯз як заказ шуд барои тӯй. Бояд як комплект тӯр кунем. Пеша комплект корча сохтем, якчанд корча. оҳанаш оҳани арай, оҳани тенҷай. корчаи паходнӣ буд, дигариш корт. инош корча барои хоҷагӣ бисёр чиз дар курияй. 5 сум 10 сум ҳеч намехарӣ. дар ҳар як хона яктаи арраи шикастагӣ парӯстагӣ ҳаст. мешава ки ҳар як кас шурпабёр дорад, мешава ки гуфти расо заҳ проста ҳамин кордоро соз кард. лекин ҳамаи кордо корчаҳо анаи корчаи паходнӣ меган. паходнӣ не барои мо паходнӣ ба фикрам. шикор ё ки ҷое ки рафтем бисёр чизи хуба кора буд мекуна барои майда кардан ягон чиз. хайр, мегзарем тарафи комплект. ана инҷа чӯби фарк меган. ба фикрам ба русӣ дуб мешава ҳам хелияй. чӯби фарк тирошиданаш қимтарай. чӯбак метирошем ба чӯби фарк. баъзе ҷоҳоша тезтар мегзаронем ки тирошиданаш бисёр вақт мегирад. тирошидани комплект бисёр вақт мегирад. ҷоҳои дар кориша нишон медиҳем, тамом барам тез мерем. ин чизе ки тирошидастем ира меган чӯбак барои чапотӣ кардан. як проверка шишем чӣ хелай тинҷай камбуд надора, наждакш мекунем баро ки олуфта тинҷ шава. ва чӯби ирғаи қоқ сиёҳш мекунем барои гилгилӣ шава, камтар хушрӯбтар шава. станок гуфтем, ҳамун станоке ки соли 2000-2002 вақте ки камкам вазъиятҳо носиёнӣ буданд, оҳанпора худам соз кардем. фақат моторш заводсоя, боқимондаш ҳамаш ҷамъкардагӣ. чӯбак тайёр не, яктани дутта тайёр кардем. чӯбак тайёр, мегзарем тарафи пояи чӯбак. анаи чӯби бедай, чӯби бедам чӯби тенҷай, чӯби бед метирошем поя барои тахтаи чӯбак. пояро ҳамин хел фигура мекунем. як чӯб 4 та поя мегирем барои тахтаи гирди гуфтагӣ. оз зиёд шид нашид гирехтем, раҳбараҳ мерем, шашақ мекунем. поя мегирем 4 та, лекин 4 поя зиёдтар мешава. фақат 4 поя дар кора, 4 та ина гирифтем. гап нест. не 4 та поя размер кардем, тирошидем. тахтаи гард DSP дар тагаш 2 та тахта ҳамхел баробар мезанӣ, барое ки пояҳоро вақте ки задӣ, пояҳо тов нахӯранд, умршон дурозтар боша. пояро зиёдтираш мебарем, балгаркаи хати шлифовка мекунем. пояро мемонем дар бари ҳамун чӯби баробар мондагӣ, хат мекашем, мебарем, нимша мебарем, мекафонем, ба самарез мекашем. шурпабёрд хати самарез чихеле ки меган далгавешнияй бисёртар мерава. махсумам ҳаминҷа омодагӣ на махсум хати зиқиштагӣ омад, чахшақ мекунем 4 даҳан. шурупам шурупи даҳан бахват. шурупам кашидем. яктаи мехчаи дигарашонам мезанем барои бақваттар шава. иниш сабзи резакнак, иниш мухпар. дар давом сохтани инҳоро нишон медиҳем. як тараф сурат диле, тарафгаш сурат надора. сабзи резакнак ҳамин кусоки DSP зиёдтӣ мондагӣ мекунем. размер мекунем 23 дар 35 мегӯяд. сабзи резакнак
на инш мешава ки пояи сабзиреза кунад. ҳам хеле ки пояи тахтаро трошидем, ҳам хел дигар ира метрошем, фигурашам ҳам хел мекунем ки комплектай дига охи. чуби зиёдӣ кард, дутта тухм трошидем ай. Хеле десе боз хасш кашидем, бай кӯдакора вақтшон хуш мешава. Трошидем дутта тухм, 4 поя. инш мешавад дастаи сабзиреза кунак. барои кабудӣ реза кардан хеле хоҷагӣ да, ҳарчи майда мекунӣ дастаи ҳамон мешава. сиёҳш мекунем, хишруш мекунем, хишрутарш мекунем. ана ҳами кусоки DSP да мезанемаш. торик шуд, давом шава филм пага. сабзирезакунак тайёр, сабзирезакунак тайёр. сахтиш тухми сасарка баринай. барои биридани баъзе чизои майдачайда шумо ин корро накунед, чунки опасный, кори опасный, бисёр хатарнок ай. ара маҳкам накунед ҳеҷ вақт. инор барои як тахтаи майдатар барои самбуса кардан. ай дигариш калонтар барои чапотиш, барои самбуса ва дигар майдачайдаи дигар кардан. ин шамам хеле ҳамун аҷои река хай DSP мезанем. чӯяи охи дига. дар болгарка ара сахт кардем. давомша тамошо накунем, мешава. ҳардуш як хел мешаванд. самарези калон гуфтем, бале самарези 10 ай. чале ки мебинем барои бақоват омоданаш. самарези 10 мезанем. як пояш ҳозир махкам кунем, хай 3 поя дигар шавем, хел самарези хати мезанем, тезтар бигзарем. ана чӯбак, ана тахта. ку чапотӣ. ай зинаки худмона задем, али вивизя. дар болои DSP фанери сахт мезанем. баъзан ба корча кор мекунем дар боло. ай корча намона. болгарка хати шлифовка мекунем. иниш сабзиракунак ҳамон хел фанер мезанем. мегзарем тарафи махпар. мода махпар меган, намедонам поёнда чӣ меган. тарошидани махпарам хеле вақт мегира. барои ҳамон нишон наметиҳем. мехчаи чила. сарои мехчаи чила кандем. ана хел фигура кардем. фигураи дил шуд. ду сарай, ду тараф дорад. як тарафаш простой, тарафи дигараш дил дора. ҳай бо хумдаш мехчики ай. чӣ тамошо кунем, тезтар гузарем. кори махпарам ана тайёр дар наздак дар болгарка шлифовка мекунем. ба дастам дандонуша мегирем. ҳал мегирем шун. ана комплект тайёр. махпари дусара. як сараш дил, як сараш простой. ку кулчаки, ку занакеки кулчакна. инаш чувак. барои чапотӣ тунук кардан. иншам курча, айдами ара. барои майда кардани сабзӣ. инш барои самбуса пухтан. инш барои чапотӣ тунук кардан. чапотиро ҳам хеле танак мекунем. чӯи фарк.
тирк барои ҳамӣ, барои самбуса кардан. Ё пучоқ ҷивашкан. Ина. Чувак, тирк, мухпар, сабзи ризакнак, тахта, ишам тахта. барои чапоти, барои самбуса. Як чиз дигараш мондагӣ, оша баъд метурошем, вақт нест ҳозир. хайр, навори имрӯзаи мо ҳамиқа кор карда тонистем. ин комплекти арӯсӣ шуд. иҷода ҳамхелии гапе ки арӯс бояд ба худаш ҳамиша бара. зинда боше, то боздид. лайка фаромӯш накунӣ. боше